Павел Астахов, ваколадори ҳуқуқи худ, омбудсмени кӯдаки Русия имрӯз зимни сафараш ба Санкт-Петербург аз макони марги Умаралии панҷмоҳа бемористони банонуи Симбалина боздид кард. Астахов дар пайи боздид аз ҷойи нигоҳдории Умаралӣ шиносоӣ ба аснод ва амали табибон ва хабарнигорон ҳизор дошт. Ба касбияти духтурон шубҳае надорад, аммо амали маъмурини пулисро нисбати Умаралии Мавриди танқид қарор дод. Ӯ изҳор дошт, ки аз Вазорати умури дохилӣ санҷиши такрории амали маъмурини пулисро, ки Умаралиро аз модараш ҷудо карданд, талаб хоҳад намуд. Худи санади таҳия кардаи маъмурини пулис дар мавриди Умаралӣ, ки дарёфти кӯдаки партофташуда ё раҳгум гашта ном дорад, баҳсбарангез аст. Чӣ гуна маъмури пулис ин санадро таҳия кардааст, чун кӯдак бо санад дар бораи таваллуд оварда шуда буд. ӯ афзуд, ки худ имрӯз ба вазири умури дохилии Русия муроҷиат карда санҷиши такрориро дархост хоҳад кард, чун тибқи богузории ман санҷиши гузаронидашуда муфассал ва амиқ набуд. Инчунин зарур медонам, ки чунин санҷишро ба назорати прокуратура ниёз доранд. Омбудсмени кӯдаки Русия инчунин суол гузоштааст, ки чӣ зарурат буд, то модари кӯдакро фавран ба суд кашола кунанд, то дар ҳаҷми 5000 рубл ҷарима банданд. Ӯ илова намудааст, ки аз ин қазия ба Владимир Путин, раисҷумҳури Русия ва Дмитрий Медведев, сарвазири ин кишвар, гузориш хоҳад навишт. Астахов инчунин ба волидони Умаралӣ маслиҳат додааст, ки ба додгоҳ муроҷиат кунанд, то муайян шавад, ки то куҷо амали маъмурини пулис қонунӣ буд. асоси муроҷиат ба додгоҳҳо Астахов санади тартибдодаи пулис дар мавриди дарёфти кӯдаки партофташуда арзёбӣ кардааст, ки дар илова ба онҳо шаҳодатномаи таваллудро низ замб карданд. қаблан Викидеи Русия эълон кард, ки дар муносибати кормандонаш бо Умаралӣ ва волидонаш қонуншиканиҳоеро ошкор накард. тибқи хулосаи ташхиси тиббӣ, ки 7 ноябр эълон гардид, Умаралӣ бар асари иммунитети заиф ва таъсири ситамегаловирус даргузаштааст. марги мармӯзи Умар Назарви панҷмоҳа, ки баъди гирифтан аз дасти волидон шаби 13 ва 14 октябр дар беморхонаи Симбалина даргузаштааст, дар ҷомеа вокуниши шадид ба вуҷуд овард. мақомоти Русия мегӯянд, феълан аз рӯи ин ҳодиса парванда оғоз шуда, тафтишот идома дорад.